Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Як-ду мавзӯъро хостум барои шумо бирасонам. Ганда важния бародарон. Алҳамдулиллоҳ, шукр мекунам ки имрӯзи вақту соат расид, то што дар дили мастай мерасонам. Ҳатман тамошо кардаву комментария кунен. Барои ман ганда важния. Ман комментариҳои шуморо ҳаракат мекунам по возможности ҷавоб тиҳам бародарон. И ду масъала, якум Максим Дивниш, дуюм азон ва сеюм масъалаи реклама ки бидани миллати тоҷик. Ман ҳаракат мекунам максимально короткаш кунам. Вақте ки ман подкаст баромадам бо амрӯи Максим Дивнич, хатоги ман ҳамин буд ки ман тайёрӣ надидаҳо без подготовки баромадам. Но саволе ки ман дод 5 столпов ислама гуфт, ман ба забони русиша надонистаму ба забони тоҷикӣ ҷавоб додам. Дар ҳамон видео ҳастай. Лекин ҳамин видеоро отреска кардан чанд ҷоҳода мондану мардум мара камтар нодуруст фаҳмид. А якум источник тамошо накарда, дар дигар ҷоҳо тамошо карда, ғайбату ҳақоратҳои безеба сар кардан. Ты кофирӣ, ты мусулмон нестӣ, падарта фалон кунам, модарта фалон кунам, ту обрӯи тоҷикоро фуровардӣ, дигар гапҳое ки дар кор нестанд. Дар кор нестанд тамоман ҳамин гапҳо. ин ҳами то ҳозира мана ҳақорат мекунам бародаро. Ва имрӯз бародарое ки мо 6 тема ҳам суҳбат шудем, баъд ина ман видео кардастам масъалаи азон гуфтан, ҳамаш ҷамъ шид. Ман хостам бирасонам баъдаи ҳамин уже бас ҳамин тема бимбирада. бародарое ки ҳақоратам карден, то ҳозира ҳақорат мекунед, шояд шумо мара намешнохтед, нав дар ҳамун ҷа диден, ҳам хел фикр карден. шумо ба ақл, шумо бо савод, шумо бо имон, шумо мусулмон, шумо зур. Ман бесавод, ман беақл, ман хатогӣ кардам бо гуфтаи шумоҳо. шумо ба ман чӣ ибрат додастед? шумо чӣ хел мусулмон будантона ман да нишон додастед? Дар омаден мара падар модар ҳақорат дорен, шумо мара кофир гуфтастед, шумо мара номусулмон гуфтастед. шумо чӣ ибрат додастед? Не, шумо зур, шумо босавод. ман ай шумо чӣ ибрат гирам? шумо мумкин мада додарен, мумкин акаен, мумкин падарен, мумкин просто бародарен, мисол ҳамволи ман бошед. ина мара ҳақорат кардастед, чанд тошона аҳамият додастам, ҳақорат мекунед, то ҳозира ҳақорат мекунед. ай шумо ман чӣ ибрат гирам? ина ман бародари тоҷики шумо, ман хатогӣ кардам. ман ай шумо чӣ ибрат гирам бародар? дини ислом чӣ меомӯзад шумо? ина шумо мусулмонен? мара мегин ман мусулмон нестам, ман позори тоҷико ҳастам ки ман 5 столпаи ислама надонистам. хотя ман дар ин савол ҷавоб дода будам. шумо медонед шумо зур, бо илм, маладес. ина ман аз шумо чӣ ибрат гирам бародарҷоно? куманда биген як бор. ина ман хатогӣ кардам, чӣ ибрат гирам аз шумо? изо бикашед. аз барои Аллоҳ ҳаматона бахшидам. Аллоҳ барои рӯз ҳамамона ҳидоят кунад. банда бехато намешава, ислоҳ мешавем. но ман як чирак ногуфта намемонам. ахмақҳое ки менависен, ҳақорат мекунен, бихапантонаку мардак ворӣ. сураи қулҳаллоро хонда наметонед. сураи ихлоса дуруст хонда наметонед. яхилат намози пешин, намози зуҳр чанд ракатай намедонен. инами мешинен, фақат менависен. тамом. чӣ дар корай бародаро? бихапен, босабр бошен. охи ҳозир кӯчагиш бигирем, агар як блогери доғистонӣ ё як чеченси ята дига боша ку хутона медаронин дастгирида зурен. вақти як бародари тоҷиктон як пешравӣ мекунад, як кор мекунад, тамом шумо дабиват мекунед ба ҷои ислоҳ кардана. бародарое ки манам мешиносанд, илтимос ман камтар эмоцияда бахшиш ҳаракат мекунам максимально. манам мешиносед, медонед ман дар YouTube вақти видео мекунам, дар ҳама видеом пашти ман гуфтагиам ки бародаро, агар ягон хатогӣ бошад нависен, ман дар оянда ислоҳ мекунам. пашти дар ҳама видеом ман гуфтагиам. любой видео YouTube ман букшоен, ҳама комментарияда ман лайк мондагим. барои чӣ? барои ки ман мехонам мардум чӣ фикр мекунад, чӣ фоидааш ба мардум расидааст, чӣ зарараш ба мардум расидааст. илтимос дуруст фаҳмен, дар оянда чӣ масъалаи ман, чӣ масъалаи дигар блогерҳо, чӣ масъалаи дигар спортсменҳо, публични одамо, бизнесменҳо фарқият надорад. дар кор нестай ҳақорат, дар кор нестай комментария. баъд якум фаҳмен чӣ гап аста, дастгирӣ кунен, якдигарро ёрдам диҳен, фаҳмонен, ислоҳ кунен, ҷои вайаш нест. ҳай якдигарро ҳақорат карда биганем, биё ман видео кунам, шуморо ҳақорат кунам, шумо унҷа комментария кунем. ба ҳамин чӣ ибрат метиҳем? дигар гудакода, дигар хурдсолое ки инстаграм медуроянд, ютуб медуроянд, мо ба дигарҳо чӣ дарс метиҳем ҳозир? ва дуюм дараҷа масъалаи азон. имрӯз бародаро ка чиштем, хай гап задем, чой хӯрдем, бародарои наздикам бигем мешава. ҳама кор хубу билин некта ҳамуҷа нидастойна паскука кади бачаҳоро кидат карди. бача, манда зан за ку ҳаму бача ку подтверждат кунад, ки нама кидат кардам азонда. но нест охи. ҳамун бародарое ки сир кардан айкатиш, хубшон кардан, сир кардан, заслужит кардан. охи ман чӣ виноватам? ман вақти коригарон кор мекунам, ман чанд фирмо ка то ҳозира кор мекунам, фақат як условия дорам. касе спиртное мехӯрад, сирш мекунам. як бор замечания мекунам, сир мекунам. ҳамун вақт тоҷикон мехӯрдан, ман замечания кардам, маъқулшон нашид. мара чашми дидан надоштан уже. вақте ки шаб омадам, корча гирифтан, корча кати нападат канан синема, ду сеташ гирифт корча, ман комнатада ба ҷо шидам.
хайрат яды бародари дигар буд агар ваю намебидид состояни пиён бидан шуда мумкин мара корча мезадан ҳам состояни ман безеб мешид ҳам хучон паси решотка мерафтам чӣ дар кор буд вақте ки ҳами кора кардан саҳар соҳиби компания милиса овард ҳамаша сир кард ман чӣ виноват ҳастам саҳар меоям мега кор буроем бачаҳо кор намебуроян ҳама якгапа мешаванд мега агане то абета холӣ кунӣ хестан аз ма дидан боя хела корам дигару дигар ман чӣ виноват ҳастам ба ида бошад аму бародаре ки аз он да кор кардӣ ман ина дабро метам биро через любой блогер катитон прямой эфир мебурам гап мезанам изо бикашем бародарое ки аз ақиб гап мекунем бародарое ки назди дигар бародаро да мегӯем ки абдуғафур аз он да кидат кардаге дар ин дунё метавонем фанду фиреби шумо лицемери шумо мегзара як чира мегӯм ки аз ғазаби аллоҳ битарсем пага дар ин суханҳо ҷавоб гуфтан дар кора ва манам дар ин суханҳо бояд ҷавоб гӯм пага аллоҳ барои рӯз ҳамамонро ҳидоят кунад якдигара дӯст дорем ҳурмат кунем намедонам охӯ чӣ дар кора шумо мега хайп қапидистем как будто ман барои хайп пеши макс рафтам ё как будто ман барои хайп вай бародара вай кардам кадом видеои ман ози як секунд бародаро кадом видеои ман дар YouTube зарараш ба мардум расид кадом видеои мара фоидааш нарасид ба мардум ё ки дар Instagram мисол меорем чӣ контенти ман дорам иммигратсиония дар бораи ғарибия дар фоидаи мардуме бародаро кадом рекламаи ман зарараш ба мардум расидааст ман ҷош омадагӣ гишна ташна мондагим ба сум нуждат доштагим доставка кор кардагим мисол такси задагим дигару дигар кардагим лекин рекламаи бад ба шумо реклама кардагӣ нестам ҳар як рекламадатели меоям ман чатилна проверка мекунам ва ман катиш условия мемонам ки пага камбудишид ман тара пас мезанам дар интернет анами хел розигӣ кати ман катишон ҳамкорӣ мекунам ва алҳамдулилло то имрӯза ягон туш зарараш нарасида ба мардум бародаро ёбин ман нишон тиҳем ку кадом рекламаи ман зарараш расид ба шумо бародаро на ставка реклама кардам на мисол конкурси билету дигару дигар ё ки ракетка ку нест охи ин чизо ман бизнесо корои худам мешавад магазин дорам телефон дорам авиакасса дорам мисол на мошин граница метем ё ки на партнёром ҳастад таксопарку дигару дигар ҳамонам ито шумо редка мебинед ку кадом видеода ман телефон гуфтам кадом видеода ман авиакасса гуфтам кадом видеода мисол ман граница гуфтам редка ҳамонам мемонам ки штобе дар бади мардумам назанам ман ҳурмат мекунам аудитория ман дӯст медорам кадоми ҳамволи падарай падар мегӯм кадоми ҳамволи модарай модар мегӯм ман акаву додару дигару дигар ну дар кор нестаи хеле бад бародаро илтимос мана дуруст фаҳмем просто насамам дели ганда ну алам мекунад ин медонед ҳодиса чӣ хеле мардуми мо инам хелан ки ами хубӣ мекунӣ дар назари мардум наметувад агар ами ягон хатогӣ кардӣ тамом капат сух агар накардӣ придумывад мекунанд вақте пешравӣ мекунӣ намедонам бахилӣ мекунанд чӣ хелиянд охи хел нашавед не бача шумо наоборот дастгирӣ кунед хурсанд шавед як бародар пешравӣ мекунад як бародар мисол як бизнесаш кораш пеш меравад як пешравӣ калон мекунад не мо бояд бахилӣ кунем не охи ин хелкатӣ кор намешавад бародаро якдигара дӯст доштан дар корае ҳурмат кардан дар корае дастгирӣ кардан дар корае ман шуморо дастгирӣ накунам шумо накунед якдигар ки омадан як урус меояд дастона мегирад не ман ба худо ҳамин нагум мегум просто ҷои тарифу миннаташ нестай бовар мекунед чанд борое ки ман дар амо аз он ёрдам кардагим ё ки нами тоҷико муроҷиат мекунанд занакҳо дигар чӣ сум чӣ продукта чӣ дору чӣ больницаву квартирау дигару дигар як бор якташа ман сторис кардам ки ина ман занаки тоҷика мисол сум перевод кардам як бор сторис кардам ишта дору хардам як бор сторис кардам иша больница бурдам не оли дигар мешид як гала мекард аллоҳ дидестай ку фақат амон рамазон да амон занаке ки ман продукта ядаташда ёрдам додам ба нияте ки дигаро да дарс шававу мисол дигар занако бошанд бароянд ман пас назадестам миллат монанд лекин як чираётон алҳамдулилло шумораи шердило шермардо бо инсофу бо илму бо саводи мардуми тоҷик хела зиёдан бародаро хела зиёдан лекин ай хотиртон набарорен ки шағоломонам хела зиёдан лицемеру дуругӯву машиникорам хела зиёдан инам қадар иша мемонанд тасбира то метиҳанд лекин гирди чилик марду зан ҳамаро фиреб мекунанд мегарданд ин ҳами хеле худмон худмона фиреб карда гаштем худмон қадру қимати миллати худмона паст карда рафтаистем вағучуқ дар иҷа дар уҷа фиреб карда уна уз рафта зани тоҷика корча задаи тоҷика ин ҳами қадар кор ай дасти мо меояд бародаро баъд мегем моро бад мебинанд айби худмонай уна видео карда я расию таку ҳақ ахурату ахмақта дар Россия хта обод карда натунисти ти чӣ гуфтани Америка мера хта обод мекунӣ ман мерам ман разадагим Россияра хай бахшиши нами дуруст бигирем ози чихе ки ман дар видеои гузашта гуфтам мо барои 10,000 15,000 пули билет қарз мекунем Москва меоем кор кунем гуфта ти чӣ $5-6 аз ход мекунӣ Америка бирай
оё ки кай биёвӣ кай наёвӣ барои ӯ ҷамъ рафтан калара кор фармондан дар курай. Ҳама одам метавонист аги дар Тоҷикистон ҳам обод мешавад, дар Москва ҳам обод мешавад, дар Америка ҳам. Фақат одам ай худаш зависит мекунад. Инҷа миёӣ ё ки онам дигар видео як чиз мекунӣ, ҷан ҳамеша шумо дар видеои тарӣ гуфтен аввача уна миллионера би мисол уна 4 ресторан дора, миллион кор мекуна, ӯ 4 ресторан дора, минус дай. Барои чӣ? Барои чӣ ки ҳаракати вай дигарай, ҳаракати и дигарай. вай такси рӯзашта 15000 кор мекунад, вай такси дигар арендаша маҳкам карда наметавонад. Барои чӣ? Барои чӣ ки фаҳмоиши хубе, фаҳмоиши ҳеҷ хуб нест. ӯ ки 15 та кор кард, эта низ нашид то шо трам ҳамуқа кор карда метавонӣ. ту бояд ранги вай ҳаракат кунӣ, саҳар барвақт бироӣ, сигарет накашӣ, биромада 10 минут пас мисол кино тамошо накунӣ, пеши арӯсат нарай, пеши ҷурат нарай, мисол бироӣ кор кунӣ. ҳамун бизнес дам, ҳамун кор дам, ҳамун хеле ҳама чиз аз одама аз худаш зависит мекунад. Илтимос мана дуруст фаҳмем бародаро. Бахшиш ман камтар ай тема дигар ҷо баромадам, но бовар кунед сарам дар кард. Дар роҳ рӯ мехезам, аз он ки дад Максим Дивнич ту мардама пазор кардӣ. Хай ман хато кардам, баромадам. Тамом биё мезанед мекшен мара тамом. Но ман ҳамун саволда ҷавоб додам, дароин ҳамуна тамошо кунед хутон бародаро. Ё ки ман бояд озӣ ҳами чӣ коре кардам дига эса Инстаграму, Телеграму, Ютуб дамонам ки ин ай ман модара дастгирӣ кардам, ишам дастгирӣ кардам. Бачо айб меша Маҳаммад, инам нигоҳ кунед озӣ. Ҳар як таира ман сторис кунам, гап занам. Медонам о мебинед мегӯянд о маладес, падар тараҳмат. Но ая тарафи дигарам ин бадай. Вақте ёрдам кун, сёмка кун, мегам паказуха кардӣ. Вақте ёрдам кун, агар сёмка накунӣ, то як намешид, яъни ту мардама дастгирӣ намекунӣ, мегӯянд дар любой ҳолат просто обсуждение мешавад. Ну бас бидагист бародаро, илтимос бас. Ба ҳар кас на ҳар тоҷик дам дигар бовар накунед. Илтимос бовар накунед. Намоз мехонанд, тасбеҳ мезананд, риш мемонанд, гап мезананд, ки фребтон мекунанд бисёр олада. Ба худо ана фреб мекунанд барои фоидаи худаш. Бародар мега бародари наздики дар барат будагӣ бародарат фреб мекунад. Фоидат ки ба ҳамун мераса ку катитай, фоидат ки нараса катит нестай. Инам хе гирда атрофта анализ кун, нигоҳ кун чӣ фоидат ба бародарот расидистай. Первое время ҳамуна отказ кун, ба мебини истини лицои бародарота. Братҷон мега, акаҷон мега, додарҷон мега, ҳамин дид ки фоидат нарасидистай, тамом та ненужни одами. Солош катиш ҷурагарӣ мекунӣ, бародарӣ мекунӣ, вақти соаташ омад, тамом та фоидат ки нарасидистай, тамом остак хат мезана. Ӯ бародарӣ ки аз барои Аллоҳ буд, ӯ дурӯғ буд, аз барои Аллоҳ набуд, аз барои Аллоҳ мешид, катид бародарӣ то охира мешид. Худо саром дар кард. Ҳамин рӯз 6 таям хисиям астағфируллоҳ. Бародаро, бахшиши зиёд, эмоция як бори дигар. Аллоҳ ҳамаона барои рост ҳидоят кунад. Нависен, ман ислом мекунам, ҷои вайш нестай. Ман виговорит кардам, мисол то, что дар дилам буд, уже ба шумо расондум. Дар ҳақиқатан слишком вазнини бад будам ин хеле ситуация. Дар масъалаи ҳам аз он, ҳам Максим Дивнич, ҳам масъалаи рекламаву дигар корҳо. Аллоҳ ҳамаона барои рост ҳидоят кунад. Ассалому алайкум.